дар нимсолаи дуюми соли таҳсили 2025-2026 фаъолияти илмӣ, тадқиқотии омӯзгорон ва кормандони муассиса дар самти санъатшиносӣ, дизайн, меъмурӣ, иқтисод, педагогика ва илмҳои гуманитарӣ ба роҳ монда шуд. айни ҳол дар муассиса 8 нафар унвонҷӯй ва 7 нафар доктори фалсафа, доктор аз рӯи ихтисос ба корҳои илмӣ тадқиқотӣ машғул мебошанд. дар давраи ҳисоботӣ 4 нафар омӯзгорони муассиса рисолаи номзадии худро бо муваффақият ҳимоя намуд. ин олимони ҷавон дар доираи барномаҳои дохили донишкадавӣ, ҳавасмандгардонии корҳои илмӣ, тадқиқотии омӯзгорон ва кормандони донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон барои соли 2024-2027 бо мукофот пулӣ қадрдонӣ карда шуданд. дар оянда умед дорем ки теъдоди чунин олимони ҷавон зиёд мегардад ва потенсияли илмии муассисаро ғанӣ мегардонанд. ҳамзамон 2 нафар унвонҷӯй ва 1 нафар доктори фалсафа дар арафаи ҳимоя қарор доранд. дар ин давра донишҷӯёни муассиса дар чандин озмунҳои байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ фаъолона иштирок намуданд. дар даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман аз муассиса 102 донишҷӯ ва магистрант иштирок намуданд, ки аз онҳо 48 нафар ба даври дуюм роҳхат гирифт. аз ҷумла 21 нафар ҷойи якум, 10 нафар ҷойи дуюм ва 14 нафар ҷойи сеюмро ишғол намуданд. дар давраи муассисавии озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат бошад 58 нафар донишҷӯ ва омӯзгорон иштирок намуданд. аз шумораи умумии иштирокчиён дар номинатсияи технологияи иттилоотӣ 7 нафар ва номинатсияи математика, арифметика, алгебра ва геометрия 3 нафар ва дар номинатсияи зеҳни сунъӣ ва барномасозӣ 3 нафар ҳамчун ғолибони даври муассисавӣ муайян гардида барои иштирок дар даври минбаъдаи озмун роҳхат гирифтанд. дар даври муассисавии озмуни ҷумҳуриявӣ шоҳномахонӣ бошад 32 нафар донишҷӯ иштирок намуда, аз байни онҳо 3 нафар ба даври ноҳиявӣ роҳхат гирифтанд. дар даври муассисавии озмуни ҷумҳуриявӣ фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст 25 нафар иштирок намуда, аз миёни онҳо 3 нафар ба даври ноҳиявӣ роҳхат гирифтанд. донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон минбаъд низ фаъолияти худро бо мақсади амалӣ намудани нақшаҳои корӣ ва раванди таълим роҳандозӣ намуда кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ки саҳифаи таълимро пайваста баланд бардошта барои омода намудани мутахассисони соҳибкасб дар самти санъати тасвирӣ, дизайн ва соҳаҳои вобаста шароити мусоид фароҳам оварад.